ассалому алайкум ёндагони гиромӣ. Баъди 3 рӯз дар Лос-Анҷелеси Амрико рақобатҳои навбатии UFC баргузор мекарданд ва дар он размикори тоҷикистони Муин Ғафуров иштирок мекунад. Муин албатта мо боварӣ дорем ки дар ин вохӯрӣ ғалаба мекунад, аммо ҳарифаш Накамура аз Ҷопон хеле ҳарифи қавӣ ва ҳам шикастнопазир аст, зеро дар 9 вохӯрӣ ғалаба ба даст овардааст. Тавсилоти бештари моро бишнавед. Муин Ғафуров 17 майи соли 1996 дар шаҳри Душанбе ба дунё омад. Аз 7 солагӣ ба футбол машғул шуд, вале хешовандонаш дар симои ӯ размандаро диданд ва Муинро ба гурӯҳи омӯзиши самбо оварданд. ҳарчанд меҳри футбол ӯро ба ин бозӣ ҷолиб мекашид, аммо аввалин пирӯзиҳо дар майдони самбои размӣ ӯро ба ин самт баргардониданд ва ба рақобату набардҳои самбо дилбастагии зиёде пайдо кард. муҳорибаҳои омехтаи ҳунарҳои размӣ шӯҳраташро ба авҷи аъло бурданд ва Муин соҳиби ҷоизаҳои зиёде ҳам шуд. узви дастаи мунтахаби миллии оид ба самбои муҳорибавӣ гардиду унвонҳои 2 карат чемпиони ҷаҳон аз самбои муҳорибавӣ, чемпиони ҷаҳон аз рӯи греплинг, чемпиони ҷаҳони ММА-ро ба даст овард. устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ дар самбои муҳорибавӣ мебошад. ӯ 15 ноябри соли 2013 қадами нахустинро дар муҳорибаҳои омехта гузошта, пайдарпай дар 11 рақобат ғолиб омад. баъдан 2 бохт дар Манилаи Филиппин аз Рис Макларен ва дар Янгони Мянмар аз Кевин Беллингтон рӯи омораш омад. пас аз ин Муин ба силсилаи ғалабаҳои худ баргашт ва 5 ҳарифашро пеш аз муҳлат шикаст дод. аз дасти ӯ Тао Саау, Сами Амин, Бено Адамия, Итало Фрейтас, Леандро Аса ноком шуданд. соли 2019 дар Ҷакартаи Филиппин размгари тоҷик Муин аз Ҷон Линекер ва соли 2021 аз Чет Анхелигер дар Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Араб бо қарори ҷудогонаи доварон мағлуб шуд. аммо боз ба ӯ бахти варзишӣ баргашт. Уолтер Замора ва баъдан Герберт Рейс ва Диего Силваро шикаст дода ба лигаи UFC шомил шуд. сатҳи мусобиқаҳо дар ин лигаи маъруф ниҳоят баланданд. Муин соли 2023 дар Лас-Вегас дар аввалин вохӯрии UFC аз Ҷон Кастанеда мағлуб шуд. худи ҳамин сол боз дар як набарди дигари лигаи UFC бо Саид Нурмагомедов қувва озмуд ва пеш аз муҳлат ба бохт рӯбарӯ гардид. 22 июни соли 2024 размандаи тоҷик Муин Ғафуров ба аввалин комёбӣ дар рақобатҳои лигаи UFC сазовор шуд. ӯ Кан Киохонро аз Кореяи Ҷанубӣ бо қарори ягонаи доварон ё якдилонаи доварон мувоҷиҳаи шикаст кард. омори Муин 19 ғалабаву 6 бохтро дар бар мегирад, ки 17 тои он рақобатҳо бо шикаст додани ҳарифонаш пеш аз муҳлат ба қайд гирифта шуданд. 19 январи соли 2025 тақрибан соати 4 ба вақти Душанбе, Лос-Анҷелеси Амрико ва ин навбат рақиби Муини тоҷик размандаи ҷопонӣ Рина Накамура ё худ Риньо Накамура вориди майдон мешавад. Накамура размандаи шикастнопазир аст ва дар 9 рақобат пирӯзӣ ба даст оварда ягон бор мағлуб нашудааст. аз ин миқдори зӯрозмоиҳо дар 6 то 8 пеш аз муҳлат ғалаба кардааст. Накамура дар лигаи UFC таҷрибаи зиёде дораду 5 мусобиқа гузаронидааст ва дар 3 то 8 пеш аз муҳлат пирӯз омадааст. Накамура бештар аз ҳилаҳои гӯштии тарзи озод истифода мебарад. аз рӯи пешгӯии коршиносони UFC барои Муин яке аз набардҳои душвортарин ҳамин набард хоҳад буд. аммо мо ба ӯ боварӣ дорем, зеро зарбаҳои кӯҳшиканаш метавонанд ҳарифро аз пой афтонанд. имсол дар оғоз чанде пеш, яъне чанд рӯз пеш, Нурулло Алиев дар лигаи UFC ба ғалабаи навбатиаш комёб шуда Ҷо Селеки амрикоиро шикаст дод ва ин навбат Муин ҳам ба ғалаба сарфароз хоҳад шуд. ба размандаи тоҷик Муин Тоҷик Ғафуров комёбӣ мехоҳем ва дастгирӣ мекунем. роҳат сафед бод.